Агар шумо хоҳед ба мисли мо ба тамоми дунё сафар кунед, марҳамат ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Э бача, э биё тез ҳай ки ҷонҷон, дер шид охи. О чӣ ҳай кунам? Намебини светофорай? Ай. Чӣ хали светофорай? Кадом света? Уна светофор сурхай. Ми кай ки қати ту биём ку ма дер мекунам, да мара давҷа ҳамкором ждат дорам. Охе ма кай ки ту да мошин мешини светофор сурх меша. Ви эви и қати Ивана дар раҳи мошин чӣ кор кардестай? Ва. Ви дар раҳи мошингар нахо вана қати бурои. Чӣ хеле вана? Чӣ хеле вана, ҳа? И мошина, ма 20 литр бензин қади то ҳамеҷаро омадам. Вана? Яъне ме бигзарам. Усабе. Мошина? О, конечно мошина. Яъне ма бигзарем, э? Э фамоша мошин, афти мошина ми. Э ака, э ака. Хай майлаш мошин. Мошини мара би фароша би фасона ки баъзе баи хушрӯа. Чима мошини тара фарош илех када блок зада баромадагия? Рост мегӣ. Э бародар, агар ҳамун мошини тирам ранги мошини ма моторша ай пеш бигиран қафода бизананд, ана ман мебинем чашмош чӣ хеле меша. Ҳами духтари Надияи ҳамсоямона қатиш як гав зидам, да ҳами як гав зидам, вай девону ку ҳамада овоз кида ки ту паланг чашмоши дайдум мемедавад. Хатама нашидри амо. Во, э ту паланг чилахон. Ҳами духтараки хушрӯра ку ма як моҳи дароз шид кофтесам, ина айпеши ки худам буромаде. Хай духтара хушрӯгӣ шавӣ. Ира меги ту. Хай базиби духтаранги духтарои туркае. И қошақошави блондес қадаги, чашмаккуш мисли барг, лавакакуш дамбусак, қадак шавӣ. Има мемурам барои ҳами зан бигирӣ, ранг анами духтар бигир. Ранги туркое гуфтӣ? Ранги туркое. Э турки камар. Боз сариш кард. Хел хел хел. Э турки камон абру. Ман бандаи абрӯя. Ана бес. Ана ми турки гуфтӣ ки ту ма 6 моҳ қафо зидам ку. Тарафам нигоҳ накард. Тарсондӣ. Тараф нигоҳ накард. Има бовар дорам ки Во ҳамун коро такади дилшод. Тарсондӣ. Як табай чорта будем, я омади пур шудем. Ҳамин омади пур шудем. Чӣ гап, кира ғайбат дора ин тамака? Вай би ту. Тара би ку. Кира? Забон лол мемонад. Диди? Ваҳ! Воҳ не воҳ, ҷафана бихон. Исус. Ира и аруси ма буд ва и аруси ма и аруси. Чӣ? Аруси ти буд? Не, аки гуфтесам ки мардак боре ма дивижени кунам амира. Движение? Мадам махкула ине ки мами. Ами гап да ими хе нигоҳ кунам ша ами салом битим ша гап да меғалта тамом. Не. Ами бародар нигоҳ кар чеҳра раби. Ами нигоҳ кунам тамом ай гап да меғалта ака. Ака ҳами ту ҳавай движение мекунӣ? Ма 100% бовар дорам ки гапи ту давай намегузарам. Э духтара би чӣ хел гапдон метова. Ҳама мегӯяд духтар гапдон ай. 6 моҳ ақафо зада. 6 моҳ. Нигоҳ накард. Ту мара би яхта би. Шуморо нахоҳ мара нигоҳ накунад, мара бахтон баровар каде бародар. Агар ма бошам ку, мумкин ма ҳамун дили духтарака биём. Ту ёфта наметавонӣ. Не, вай нигоҳ, мара нигоҳ дорам. Мардак бори мара нигоҳ дорам. Ма кам таърихи весам, кам кам ноз кунам миша реклама. Вай мора нигоҳ дора. Э, мора дадаҷа нигоҳ дора. Ҳамира ма движение кунам гап да ғалтону мардак боре. Чӣ кор мекунем? Чӣ кор мекунем? Я шарт. Я шарт. Мардак боре. Агар ки ма бой додам, як қурутов танима. Қурутови гӯштӣ. Қурутови гӯштӣ. Лекин ё омада нака хида наё. Чува? Ҳамун рӯзи қурутовда, барое ки ман хита имконияти серкунӣ надорам. Не, шӯхӣ дорам ака, шӯхӣ дорам. Ҳамин 5 пор тани хита ака. Лекин бой додам. Фаҳмидӣ? Ман мерам дивижени ёд бигирем бародар. Агар бой додӣ, агар қурутов танима. Агар шумо бой доде, шумо мана қурутов мегиред. Чӣ гуфтед? Ман рафтам бародар. Ёд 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 биги бародар, ёд биги қурутов, дивиженера қурутов. Агар қурутов фаҳмида, дивиженера ёд биги. Ака мо ма бовар надорам, хай бура, бура, бура. Таваккал ба Худо бура. Ассалому алайкум, назе созе тинҷе раҳмат меша. Ҳамиҷода бишинем, майлиш бишинем. Ай гуфтам ҳамиҷа як кам тарак бишинем, ҳаволам кам кам хунук шида. Тарак шида. Ала ака агар ки бигирем мо як бишине бишине ба ҳазир бишине. Ҷо кушодай, ҷо калонай, ба ҳазир шитан гирем. Рости гап агар хе бигирем ма як биз обо гиҷо мери ха ҳамунҷо мешинем мардумон ҳеҷ гап надошт охи ака ҳамун хума ха камтар устар шине мебахше? Э мебахше. Ҳоли хумо шинос нестем а? Шинос нестем. Хелом шиносе. Дарав ҷоро гирифтесам да? Акихта сурат гирифтести ба як гуфте. Не тура надидести? Офарин ҳамун телефон да бечора ҳеҷ ошна монда суратота. Би афте бахте би бе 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 доре. Алфабита таҷо дори. Э гӯш кида ба меди ҳаму шоҳзодаи аспсуворо наша фаҳмидӣ? Ай ҳами шоҳзодаи харсуворо намонӣ. О рост мегӣ. Манам ба меди ҳаму шоҳзодаем. Хар шароӣ кардаи худаш наомадай. Тоба тоба. Ҳайрон шудам. Худам да ҳайрон мешавам. Ҳамин насиб да. Ассалому алайкум ҳамсояҷон. Лабай, ҳозир ман шумо да телефон мекунам. Як дақиқа, як дақиқа. Бахшиш занг. Шид ман шумо да занг мезанам, майлаш. Ассалому алайкум. Лабай. Гуфтам ко занг мезанам, як дақиқа бародар ҳамсояро дидам ҳамин кира. О, хуб, хуб, майлаш, хуб. Ассалому алайкум ҳамсояҷон. Саломатия созе ҳамсояҷон. Кору боро нағзай. Кору нағзай, кору хуб, аввало тинҷ. Ҳама созе ҳамсояҷон. Ҳама хуб. Э ҳамсояҷон. Ҳамсояҷон мегӯ тинҷа лавако вақтако хуш хандо дар осмони ҳафтум. Э тинҷа мегӯ ойлико зиёд шида чи? Ойлико зиёд шида не, худо медона ойлӣ гирифти ҳамсоя. Не, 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 ҳамсоя, медони як воқеа аҷоиб шида. Ин ҳамиша мошин дар ҳамин пеш супермаркет мондагӣ буд мошини ма. О, саҳар мехезам мошин нестай, дуздидиянша, мошина дуздидиян. Э бача, мошина дузда ту хандидеси? Дуздидиян охе бародар. Э ҳамсояҷон, одама вақте мошинша ки дуздидан гиря мекуна, ту чӣ ба хандидести? Охе бародар, агар ки ҳар чӣ ки ҳамин худам дар дари мошина будам, агар не хумам гум мешидам.